ما تو هم دقیقا هم دارم مو یک چی داره که سنایپر داره سنایپر سنایپر داره یک شوت کرد یک کافتر میزد چی نمی اوهانای فروشی نه اوهان پاییز میگیم پوش محکم کرد تیلش دیدیم این قدر نبوده کو تنها چی براموش ویدیو میکردی خیلی قدری بد برام نبود میره یک карта ман намемонам ман парвиз нестам картаи худша мемонем бародаро дар видео сотун то ки ана ягон сум ба ҳамин одам хайр шава хеле ба шумо ана чӣ дора савоби ҳамин дар шумо чӣ мешуда и хеле бародаро тамошо кунед ки чӣ хел гузаронда мешавад дар Сбербанк онлайн картатона интихоб карден меҷиқен платежи ман аки всё равно меғинҷам да ман харобак любой фидачи Хеле чиза буд ку? Сумка пунка. Чиза хе. Учро чи накард парашют маршрута мегирд то да ҳеҷ амин самолет намешд. Эҳтиёҷ самолет. Хона чи хеле. Ҳи нами то ҳомадан гирад. Мерасан а? Оҳо, ам та. Охирони рада. Ҳамин тарфос биёд дасти ана чапона дасти Амада салом алейкум бародарои канали Эсем Шарипов хай медонед шумо ва ман Муҳаммад Шариповум бо шумо дар ақиб исматай ай канали ҳамнафас инаррос чилики мада нагази чилика о кунҷда сиёҳ ай ко я безеб иска калата и даврон ай о безеб ё ана и хай маскадормон як бародара и бояд ки хича муаррифӣ накуна барое ки тайни агентай ҳаматона бо рӯзи ид табрик мекунам тансиятӣ сарбаландӣ бурдборӣ ҳама тарафа ва но можад ки ин рӯзи ид набуроя видео мумкин ки пагаш буроя хай ҳеҷ гап нест то лучше чем никогда мегам ку поз бародаро мо пеш як одам рафтесем шумо мо рафтем расидем шумо мебинед и бародара ваъда кардаги будам ма хабар мегирем та мисол ну хай шумо бояд итак бидонед ки ҳамин ченда любой одам да қинай на танҳо уда ва ура агар қати дига одамо сравнид кунӣ мисол қати одамое ки худшон кор карда метавонанд ё ки дар хонашон қувваи корӣ доранд ӯ одам ҳамин чизҳоро надорад барои ҳам ӯ мисол дар кӯмак бештар эҳтиёҷ дорад ва ман бояд меомадам пеши ҳамин одам хай ҳозир медонед ки ҳама дар қинае мақсад имрӯз меом пага меом кор буд шава и кор туғрӣ шава меом ҳама хел мисол камтар вақт кашида омадани ман ай рӯз боша ба дастгирии наи бародарое ки ҳозир қати мо шиштагиай бо ёрдами ҳамин бародаро мақсад якҷоя шида саҳмгузорӣ кардан ҳамроҳи мо мерем и бародарро хабар мегирем ягон мушкилӣ дошта боша ягон кӯмак кардан дар кор боша мекунемш мегардем меоем ва бародаро як гап ҳастай мегӯянд ки агар хоҳӣ ки одама як рӯз сер кунӣ моҳиш бите мега агар хоҳӣ ки як умр чанга кишта ки худаш моҳӣ бигира ман ба як гап чӣ гуфтаниям бале мо мерем мисол ҳам бародар на душанбе мо бародар дар восия мисол тай мекунем раҳа мерем ура ёрдам метем но дар ҷа як гапае ки и ёрдами мисол пастаяна нестай ку ва ба хотире ки ҳама одам да пастаяна ёрдам бишава мо ҳам одам да канал кушодагием каналш ҳатман дар описанияи видео ҳастай ҳамура бидроен тамошо кунен подписатсия кунен дастгирӣ кунен канали ҳамура монетизатсияш уже гирёнай хушрӯ кор куна канали ҳам одам штобе ки вайш биёя пинкодаш биёя кусумша гирифта битона ҳам одам ва ҳозир мо пеш бирем бо ай пеш қати худаш суҳбат мекунем карта ман намемонам ман парвиз нестам картаи худша мемонем бародаро дар видео картаи ҳама одама худша ва ин видео мумкин ки дар канали худшам буроя касе чӣ қадаре метавона ҳамура мисол дастгирӣ кунем бародаро пастаян ҳаму каналаш ҳастай мисол пастаян ҳаму ина фитри рӯза метӣ мисол ҳар одам ба худаш хайр дора ҳар одам мисол закот дора чӣ дора ин одаме ҳастай ки действительно ба ҳаму ёрдам ниёз дора ва дар ҳаму реални хайр мешавад марҳамат ссилка каналшама дар описанияи видео мемонам ҳатман бидуроен обуна шавен ша исмат ягон чӣ гуфтанӣ ман микрофон атратимо медони пешки мерем пешки бахтовар сафару видео ма дадагӣ ша ягон буд бахтовар сафар намедонам як бачаам айёби миёна шикастагӣ буд ку ма як видео кардагием шамра каналаш кушодагием
надаю. Чикора ва? Короче, я бачай Москва мерава, ай дам этаж меғалтам. Бародаро дер нашава пеши Бахтовар мерем, баъд бо Исмат давом метавад суханоша. Бародарои намо расидем да пеши Бахтовар, да пеши бародармон Бураҷон чӣ хеле сароматиёт мисол. Шукри Худои меҳрубон акаҷон. Раҳмат. Идо қади табрик мекунем я бор дигар. Раҳмат акаҷон шуморо. Наздик шинем чота дур мешавем. Баъз. Ягон фикр нака ғам нах Бураҷон ҳамаш мешава. Мисол намо ҳам ба чени зурасмон мисол меем хабар мегирем мерем ва бародарое ки ма дар видео пешакӣ гуфтам бародаро картаи бародара мо дар видео мемонем картаи худи ҳамаи бародара ва рақамҳои худша мисол мо хеле фондоҳо путк карману надорем хеле фондо мо худша мемонем худша мисол ҳаст одамое ки закот метиҳанд ҳаст одамое ки мисол хайр мекунанд чӣ мекунанд ина марҳамат барои як кори хубӣ кардан барои як чиро хайр кардан як чӣ кардан фонд дар кор нест ки дар ту фреб бихӯрӣ ё ки ту бихезӣ фонд ҷамъ кунӣ ё ки барои як каса кӯмак кардан ту бихезӣ канал букушоиву фонд ҷамъ кунӣ вес халда ту сум гузаронанд баъд биёй кӯмак кунӣ не ина мешава просто ҳам омада мешава ку агар намешид мо намеомадем биен хабар бигирен алоқа кунен касе ки зуруш мерасаи бародармон давосиай ва чӣ хеле ки ман дар видео гуфтам мисол идо одаме нестае ки кор кунад падару модараш пирай ки кор мекунад худаш дар ҷогаҳ кардаша ман ҳатман бародаро дар рӯи видео мемонам касе чӣ хеле ки метавонад чанд қадаре ки метавонад кӯмакай ҷамъ шава мега карта пур шава агар ки хайр куна ина бихеза ина агар ки бовар накуна бихеза биё бибина бугу юра гирим агар ки мисоли гап ягон кас ана агар бовар намекуна раҳш дура мисоли гап мехоҳад худаш биё бина ина марҳамат восе биен ина рақамои телефонашона дар рӯи экрантона бигирен хат телефонаш кунем биен ина айпеш бинем бовар кунем бо яхилош ки ҳастае ки мисоли гап раҳош дура мехоҳад ки ана хайр куна ё ки ягон сум айда бита ки хайр шава ана ягон хат кӯмак куна ана рақамои карташона дар рӯи экрантона рақамои картаи ҳамаи Бахтовара ана агар ки мисоли гап хайр кардаем боша ина марҳамат бигирен хайр кунем ана хинем хеле гапҳо фақат як чиз аятон ха чӣ накунем нарӯрем ки ана ҳами як сомони шумо хайр мекунен як сомонтона 10 мекунам метиҳам 10,000 карда мегирам фақат шумо ҳами бутонен дастон бираса хайр кунем лайка бачимоно ина бананқати хай ҳамин хад дӯстони азиз ана агар шумо бихоҳед ки ҳамин видео паҳн шавад ягон одами мисоли гап хайр кун бина ҳамин видеоро лайк монем поделиться кунем ба ҳама ёру дӯстотон то ки ана ягон сум ба ҳамин одам хайр шава хеле ба шумо ана чӣ дора савоби ҳамин дар шумо чӣ мешуда и хеле мераса ана барам кута инам хеле беҳтарин сухан мақсад повота гуфтӣ ки чӣ намешава агар ки қадроз шава биҷунба мисол тура метавонанд ки дар кайласка шунонда барам ягон беҳбудӣ шудаги вақта мисол на ният кардем ки шанбе рингинг кунем қисмем таза дига бу вазъият хеле шид мондем озҷо намешава рафта не вазъият хеле ака ба ҳисоби карантина бале агар рангин мекардем иншаалло ки духтуро мегуфтанд ки ба кадом роҳ мақсад пора ҳуй кардан мумкин аст ё ҷарроҳӣ ё ин ки машқ массаж мақсад ҳаминҷа умуман қад намешава ҳамин рост айзону поён камтар қад мешава ҳис мекунем бале шукри худо хеле акай пешинада хеле ҳиссиёт беҳбудӣ ҳастай ма дар я видео дидам тамрин кардан поқат тамрин карда ҳисабди амҷода чӣ дора пластр дора чӣ ба унҷо ҳама пролежай че пролеж ҳамун захме ки дар танаи одаме ки хов пайдо меша пролежиш мекунам ба медицински ҳисоби хов рафтан чӣ мешава захм худаш танада
бале ҷои подай параи подай барои подай қиби миёндай ира бояд чикор кунӣ хел нашава ира бояд мақсад хов накунӣ бисёр а ты возможноста надорӣ наметавонам дорем чӣ ба варам кардагӣ набуда ку дар ҳисоби гурдон мешавава ба фикр мозӣ ҳисоби гурдои асос варам кардия варами по ҳисоби гурдои ин қадар набуда ку чӣ варамош ҳисоби гурдо видео мекарди ин қадари бад варам набуд майра якум будисам қадар варам шуд варам он вақти ора да по мемонам мекашам ора мегирам қолабиам да по местам ҳарчи меган халқ ҳарчи мега ира да канали худаш ку дар канали худаш ҳамҷуда чӣ кардагиай чӣ тамрини кардагиай ки ҳамҷуда нофт ба фикрам тофтагиай ҳамҷуда нофш тофтагиай пушиданда айни пушиданда карочи ҳамҷа тофтай ям як миллисекунд ну ҳастай ку одаме ки мисол хетр бояд ки боҳона биёвад да ячи гап зана тарақас ҳамуда фалон ту нофта нишон медиҳӣ дигар гап хай случай набуд мақсад кӯшиш кам футболкара пушиданда ҳамҷа як камтарак мақсад то барои ҳамони гуфтаси болоша нишон теку тамом иҷа бидагия охи оператсия кардия топу ё на шикам оператсия кардия бачи барои чӣ рудай бори кафидагия брижейка ёра даму россия духтагиян дига стумрам да кор нагирифтан ина то ҳозир аз стумра оператсия карди нестай ҳавай байни на қадар сол гузашт вақти ман чандин духтуро қатъи суҳбат кардам рентгенои стумраам роӣ кардам уже мегӯяд даму душанбе дадися духтури дига дар хона нестай дар телефоном аст дар телефоном якм до видео кардаги ҳамаира мондагим вақти хилмонамшин я браҷон ирамо бачоқати якҷоя чӣ кардагим як камдиёта буд мекунӣ проблемот янима мекунӣ хай мо мебинем брат корбормон ки чӣ чизи бохам хай чи хеле ҳамамо зиндагӣ мисол чияку мебинем ҳами возможност ҳами бинем бо баъзо ки мешава ку ҳам илоҷ ҳастае ки бием тара хабар бигирем мием иншоалло хай бародаро карташ дар рӯи экран ҳастае видео номрош ҳастае ва асобина каналаш ин бародар дар ма канал кушодагием каналаш дар описанияи видео ҳастае бахтовар сафаров ҳамда хайр ва бародаро картаи бародармон айбонки эс хатай ва рақами телефон дар ин карта привизат кардагиай яъне пайваст кардагиай касе ки ай тоҷикистон бигзарона мисол медона ки чӣ хел бигзарона а касое ки через сбербанк онлайн мегзаронанд марҳамат бародаро тамошо кунед ки чӣ хел гузаронда мешавад дар сбербанк онлайн картатно интихоб карден меҷиқен платежи зарубеж перевод в другую страну баъд ира интихоб кардан по номеру телефона на карту или счет интихоб мекунем меҷиқем тоҷикистон ки интихоб кардем дар инҷа банкҳои рӯйхати банкҳои тоҷикистон мебурояд дар инҷа мебиёем меҷиқем эс хата банки эс хата сума мисол ки чанд суме ки шумо мехоҳен перевод кардан мисол мезанен ҳамун сумтона ва номерои телефони ҳамин бародара дар инҷа уже номери карта дар кор неста номери телефонша мезанед допустим плюс 990 айн бародармонай 987 34 40 34 40 меҷиқем продолжит вақти продолжит интихоб кардем загрузка мера ва ина бародаро мисоли инҷа нишон мета ки карта ба номи бахтовар сафаров бахтовар юралиевич
Сафаров. Яъне ки ҳамин одам меҷиқин оплатид. Вақте оплатиқин чек мебурад ҳамон одам да мисол ҳамин сум гузашт рафт. Хеле бародаро чанд кас да ки чӣ хеле ки метавона бародаро чӣ кунен ҳамин бародаро дастгирӣ кунен. Чӣ гуфтанӣ дорем? Хайма чӣ карданем ки гуфтанем ки ҳамаи одамое ки мисоли гап агар ягон хайр мекуна мисоли гап фарқш нест дар куҷои нест одамои ҳамин хел наздикда агар бутоне то чанд қадар сидқа мерасидаги ҳамон қадар хайр кунем агар бутонем бо ҳамаи гапи маро дар ягон дигар тавсия тиҳем ки мисоли гап ба наздиконаш хайр кунад. Хеле хеле гапо агар ки шумо мисоли гап агар дар ҳамин видео лайк мондаги набошин агар лайк ҳамонем ба капуста ба ягон бизанед ки мисоли гап ҳамин видео хеле тит шавад ҳама ира видеоро бина ин видео мисоли гап чӣ хеле бисёр ҳамин гапои нағзай барои ҳамон қадар ҳама ин видеоро бишнавад. Хайна мо мерем ку мебинем бо хеле бо вақтмон хуш мешавад иҷо якум ро ҳумудестем. Якум ро меси? Ҳо. Ма то ҳам дағара ҳумудем. Мо якас чӣ дора ку снайпер дора. Снайпер дора якас чутка як кафтара мезад чира мезад давҷа. Дар рӯзи ид нахоб ку кафтар бикша. Хай чӣ мекунам мекушам мумкин хай имрӯз чӣ махкам барам худо мекушам акани бидон кафтар мезад чизро мезад ки ягон ха душман буд ягон чиро мезад ма дидим душман да танаи ҷара мумкин хай ягон кас кафтара ҳамеро диздани буд хеле да кафтараш мумкин шавад ҳиҷош аха после кадр мондарам инстаграм ҳиҷош после кадр карочи хай ҳамин хай дӯстони азиз агар бутонем видеоро дастгирӣ кунем лайк монем видео падалиса кунем видеои нағза айн канал мешунавен мебинен фақат шумо интизор шавен фақат шумо фикротонро агар бутонем дар комментария бинависен мо ҳатман мехонем агар бутонем дар видеои оянда ҷавоб медиҳем агар натонем ҳечи хай фикротонро бинависен фикрои ҳар як шахс фикри худша бигира бинависа мо мехонем бо дигарон мехона одамои калон ҳаста одамои майда ҳаста мехона бисёр ҳаловат мебара карочи говорад хайна имрӯз хай рафтастем хай 6 каса ҳоли чӣ мекунем мерем мерасем ин қати хай даврон қати хай хуршед чӣ мекунем мерем чӣ мекунем 5-6 каса хай чӣ хеле охир мерем талпавой ҳамин ҷои 6 касе 6 касе як ира ҳисоб накун барги ман ҳисоб накун хайна хай як 2 3 ман мисоли гап ма дар ҷои роли 3 каса роли ахранато ҳамнафас исмат семиш кард роли бо 7 нафар дига ахран надорад уҷода бо ҷавоб надоди хест айқафо ҳамон ха мошин қати айқафо чӣ хеле мошин ха снайпер ха мисоли гап вай чутка ратия патия ки ҳаме киҷам дорам ку то куҷа бояд ахрана кунем исуса ҳола ха омадастем нак иҷош после кадарда зур ха мешавад пеш мерем байра мемонем хай инем хеле гапои нем хеле чӣ неки тез омадем ай ҳамон ха душанбе то ҳамиҷара ай ҳамон ха душанбе то ҳамиҷара хай тез омадем ина да 35 минут буд да 36 минут буд ин хай расидем душанбе 36 минут айни мира верталет тигирсагмонакан дер меомад агар раҳмат бигем ада раҳмат бигем ина хеле чӣ кардем ба ҳамон ха верталет уҷа хай чизоро гирифти хеле чизо буд ку сумка пулка чизо чиро чӣ накард парашют маршута мегирифт ҳол дар ҳеҷ амини самолет намешуд эҳтиёҷ самолет чӣ верталет намешти хади сурат гирифтан ягон сум мегири ёки хайр хатки диловар кати бахтовар кати кева ҳам бачаи пеш рафтисем сурат бигири хатиш ягон сум тия ёки ҳамон хайриш мекунӣ
ягон сум хайр мекунам ма ки ихак инсоф сурата бесплатно меги хатиш ҳо бесплатно мегӯям дагоша бо сумуш метаем иҷа ҷои ма мисол гап ихеле бача нест ма ки даҳои ҳами хел нест ҳами хел мана бара короче осатар ҳай ки иҷа чӯта ҳами ахнане ма ба фикр ма ҳамада салом алейкум бардорои нами исматай ҳами гуфте меша ки ахранот озод ку хеза бе ахрана биё не роҳ дура гуфта ҳами оз ду мошин кати нами ҳафт ахрана дора ку медони омадест ҳолбе чиста гапта қариб гапа гӯш нака бесоли гапта қариб бурм ана ҳоли ҳама ахрана меташтира қабт айқатақат бавай бахай суба чи ехуд чи гуфта ҳичи гуфт санҷак дошта чи дошта пешони дамон вай хай давлен санҷак набуда вай настоящий буд ҷуроҷон вақте курока пуҷиқа парайсар ай парайсар ихел дида меши бар эҳтиёт ки вай ахронаи ма чихела ма ҳар ахронаи писих дахнуқа чикадагим ки ана хушумар эҳтиёт кунам хушумар якан ё она мошина диди ине мошина диди ана ҳамёро чикада ихел нига ки замет ки ана ҳамё фаҳмиди сурат гирифтам олдаги дар телефон ана барои ҳама хода уно ахрана қариб ай ҳам гӯшот бикаша ку ана вай ма фикр кардам ки вай барои ҳама вирус дори надори гуфта давлеста не вай аки хиёл ки не вай аки хиёл ки ай гӯшт хабид хиёл ки вай ҳами ягон чиқади гӯшхои қади гӯшта тоза мекард вай гӯшта сахт ҳо дод нафаҳмидӣ ёк уҷода вай сахт ҳо дод ки яна мисоли гап ҳархи гапо дар видео гап назам мисоли гап эҳтиёт ними ҳаёт ид ба ҳамаи шумо муборак бошад хай ба хонара биён игарда кунем раи хона киҷуда раи хона чӣ хели инамито омодан гирад мерасад амта охирони рада ҳаминта рост биёд дасти чапона дасти ҳами чапқа бугарда бо як кӯча мешавад даст бо ҳамроҳ харафтан ақибтар бугардан дар кӯча дигари дуруям ана ба короче эҷа чия қалая некра қала буда неки ҷама якум бур дидист номи ҳами хушро чӣ буша ҷоҷа босе шид эне иҷа ха пост буда не иҷа чӣ буда ку раи оҳан аки раи оҳани хеле оҳанои фурӯшӣ не оҳани поиза мегирам хам хеле иҷа фурӯштатоням поиза мефурӯши раша мешоне ки то нақапанда агар қабидам уже хайбат не ихеле ха дизи пизира ха ихеле ха даврон ха мефаҳмам мо ха намефаҳмам ям даврон гуфтес даврон гуфтес ма ҳам хеле фикр кардам ана борис номер элисои дсw мега ё шамбуд ҳар ҷо гам назанен охи аки хай да видео аки хай да видео хита аки чинаги аки хай ҳам хеле да телефон бромаде мегалта ай чи давай бародаро мо ҷара истебоз бо видео дароз бад мешам